ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд. суҳбати навбатиямон дар барномаи мизи мудаввар ба соли 2016 соли фарди солим бахшида мешавад. меҳмони барномаи мо ҳастанд мулло Зуҳур Тоҳирӣ, раиси ассотсиатсияи касбии табибони халқӣ, номзади илмҳои тиб, академик, беҳтарин табиби халқии ҷаҳон дар соли 2004. абдураҳим тоҷибоев, табиб гиёҳшинос ва Мирзо Қурбон Ҳамдамов, директори маркази барқароркунии саломатии Ҳамдам бо усули Бутейко, духтури дараҷаи олӣ. ба суҳбати мо дар барномаи мизи мудаввар хуш омадед. ба сабаби он ки имрӯз чандон боварӣ ба маводҳои дорувориам намондааст, бо нишондоди мутахассисон аксаран қалбакӣ ҳам ҳастанд ва гоҳки вақте ки бемор истеъмол мекунад, таъсири онро барои беҳтаршавии саломатии худ ҳис намекунад. аз ин хотир имрӯз мардум бештар ба гиёҳдармонӣ рӯ оварданд ва ба ин масъала аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукуматамон, шахсан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. хусусан дар иншоотҳои навии соҳаи тандурустӣ, осоишгоҳҳо ва дигар нуқтаҳои хизматрасонии тиббӣ як гӯша ё худ утоқи гиёҳдармонӣ таъсис дода мешавад. ин аст ки худи мардум ҳам бевосита ба рӯ ба тибби халқӣ оварданд ва барои табобати бемориҳои гуногун, хусусан бемориҳое ки маъмул ҳастанд, бештар аз гиёҳҳо истифода мекунанд ва хушбахтона ҳамин гиёҳҳо дар Тоҷикистони азизи мо ҳаст. ташаккур, саволи хуб додед. Масалан, ман ним сол дар Россия, ним сол дар Тоҷикистон кор мекунам. мувофиқи нишондодҳои Россия 40% дороҳое ки дар дорухонаҳо фурӯхта мешаванд қалбакӣ ҳастанд ва ба қариби бо як барномаи Россия гӯш кардам ки барои табобати бемориҳои ҷигар 170 ном доруҳо ки дар дорухонаҳо мефурӯшанд, аз байни ҳамонҳо 7 дору фақат таъсири хуби табобатӣ дораду халос. албатта мо вақте ки ба таърих нигоҳ мекунем, ҳоло ман як китобам нависондагӣ ҳастам, «Восстановительная медицина таджиков от древности до наших дней». дар ҳамон давраҳое ки дорухона набуд, мардуми мо асосан рӯ ба табиат, ба ҳамин гулу гиёҳу решию бутаҳою меваҳо нигоҳ мекарданд, ҷамъоварӣ мекарданд, истифода мекарданд. ва имрӯз вақте ки мо омори Тоҷикистонро мебинем, он маблағҳое ки барои тандурустӣ, барои дору ҳукумат ҷудо мекунад, 90%аш хориҷи кишвар меравад барои харидани дору аз Россия, Украина, Венгрия, олмон, дигар ҷоҳо, не ки 10% ҳаме ки дар дохили Тоҷикистон. агар мо ақлан 50% ҳамин маблаға дар дохили коркардаш монем, агар хеле сатҳи иқтисоди мардум баланд мешавад, буҷаба маблағ дохил мешавад, одамо бо нархи арзон табобат меёбанд. ман инҷа ҳозир ана ака Абдураҳим яке аз гиёҳшиносҳо ки муддати қариб 15 сол аст бо мо ҳамкорӣ доранд, аъзои ассотсиатсияи табибони халқӣ ҳастанд. дар бозори панҷшанбе ин кас ҳамин гиёҳҳо истифода мебаранд, чунки мардум кофта мегарад, мо аз куҷо харим вақте ки лозим шуд, чунки асоси мақсади ҳамаи мо шумо солим будани мардум аст. ҷамъият солим бошад, муҳит обод мешавад, ҷамъият пеш меравад, иқтисодиёт пеш меравад. гиёҳҳое ки мо барои мардум барои табобат пешниҳод мекунем, асосан ин гиёҳҳо ҳамаш дар ҳудуди ҷумҳурии худ мо мераванд, дар кӯҳҳо, дар даштҳо. мана маслан бо тавсия бисёртар мо кор мекунем, бо тавсияи духтурҳо одатан барои бемориҳои асаб, дил, ҷигар, гурда, меъда, бемории қанд тавсия мекунанд ва баъд номи ҳамин гиёҳҳоро пешниҳод мекунанд. баъд мо инҳоро ҷамъ карда оварда ба онҳо пешниҳод мекунем ва чӣ тавр истифода бурдани онро ба ҳар як бемор аз рӯи маромаш мефаҳмонем. мана масалан дар дасти ман ҳоло инҷо ин мухаллас мегӯянд. ин мухаллас яъне ба забони худо мо гӯем манпасҳои дилу ҷигару майнаро мекушояд. забони русӣ мегӯем ки открывает закупорки мозга, сердца и печени, яъне хунҳои ғавсро суюқ мекунад, хунро гардиш мекунад. агар рагҳои хунгард баста шуда бошад, онро кушода, яъне хунро соф мекунад, яъне асабро ором мекунад. то ҳатто мана баъзе мана ҷавонмардон ё ки ҷавондухтароне ки фарзанд намеёфта бошанд, баъди истеъмоли ҳамин гиёҳ
پروردگار فرزند میتاد همون شما همین لو طرز استفاده برش فهمیدید؟ طرز استفاده بریش مثلا همین رو گرفته ریزه کردن دکور لو اقل یک قشق اوشی همینه 250 گرم آبی جوشتگی به دم کرده بعد همین رو استعمال کردن دکور بعد نیم ساعت بعد نیم ساعت بعد خنوکسه استعمال کردن دکور این گیاه از کجا دسترس کردم که این این گیاه را گیاه همین شهرستان میشه ناحیه قانچی و ناحیه عینی و عموما در دامانه های من ناحیه های کوهسار در همونجا ایام دسترس میشه کردن شما در بازار پنجشنبه هستید ها در بازار پنجشنبه مرحمت چون که این گیاه حاضر دوره جمع آوریش البته نیست ولی این در زمین هم در نبرده هست است باید وقتش هست برگ زوف در تمام خانه موجود است حوله مردم با هم حولی مردم است که این بسیار هم برای معده برای جگر برای گرده بسیار فایده کلان اهمیت کلان دارد من بیماری های وزنترین سرطان معده را کاشکو گیرید یک بار نشون دید که آدم‌ها چخیل تیار کردن در کار یعنی یک قاشق میگیریم همین یک خلاص قاشق میگیریم و پیوله میاندازیم میاندازیم بعد از بالایش آب جوش میریزیم آب جوش رو میریزیم بعد این باید که تقریبا تا نیم ساعت ایستاده میباییم شد از من آبش میریزم من هم بخیلی میستد دوام نیم ساعت به تیار میشد بعد آب همین استعمال کردن در کار من در اینجا من گلی قوزی میگن این گلی بیسمرتیک میگن که این هم اینچنین برای همین تازه کردن جگر و گرده و میده و سنگ گرده سنگ تلخدم سنگ پیشابدم و همه این بسیار داروی عجیب میباشد عادتا طرز تیار کردن و استفاده یا خود استعمال کردن این داروی ها به همین طرز هست که ما یک دو نمودش را نشان دادیم یعنی در خیلی. شکل چای در شکل چای این این رو رو اساسا کمتر ایلاله شرطی داره. هم دوام مثلا همین اون چی که رستنی ها گلو گیاه هست اینا حتما همین خیلی چای باری در دم شکل میکنن چای. اگر ریشه باشد میجوشونن و بعضی نمودها هست که مثلا در سپیرت تیار میکنن نستوی که میشد و اش حالا که درباره این نستوی که ما گام میزنیم انا خیلی استفاده میکنن من این کسب ببینید چه خیلی گیاه های طرز جمع آوریش خشک کردنش که همه طبیعی در حقیقت شکل تازه هست اگر از شما بعضی همون گیاهای از اپته خرید در نش کشیدگی بعضی ما هم خیلی دیدگی هستن موسور در اونجا چیزایی که عموما استفاده کردن ممکن نیست استفاده نکنه این گیاهایی که شما میفروشید اکثرا خودتون دسترس میکنید یعنی جمع آوری میکنید اکثرا خودم دسترس وای میکنم از کجاها یک جمع آوری قسمش می‌کنید؟ همکارامو در ناحیه ها همراه رفته خودش تیار ما می‌کنیم. بیوسته از کجاها دسترس میکنید از ناحیه قانچی بعد از ناحیه شهرستان بعد کمی از ناحیه عینی دیگر این گیاهایی که اینجا هستن چی نام دارن و برای این کدام گیاهای درخت درجه وابسته؟ نام داشتگی من اینجا مثلا ریشه جواری مکه که این هم بسیار برای پیشاب راندن برای تلخدان تازه کردن برای جگر و گرده بسیار فایده کلان دارد من در اینجا چایکاک مثل همون قریب 1000 دربه دوام میباشد چایکاک. تکرار کردگی من اینجا مثلا من کاکوتی و دوچیت میگن این هم شما برای نوشیدن فشار هم برای من این اعصاب. برای هضم طعام و این دیگر بها استفاده برده میشد گل خیری که این اساسا برای بیماری های شمال زدگی بسیار فایده دارد من این چنین من راه دعوا که این گفتم ممکن در همون تمام در زمین ها تمام زمین های ما راه راه و تا میرد این گوش سنگ گرده و سنگ تلخره به درجه و میکنه خصوصا سنگ تلخدم و همین چیز میزن وای چیزی من یک ایواز مثال کردن بیارم نوشته وقتی چیزا. که من یک وقت شهری نب رفتم ما همین بلزم در زواد شهری ده با همون یک کارمند همین اومد که به جراحی کردن شد در کار گرده‌اش به سنگ هست من گفتم من همون علفه کان گفتم بعد همین 2 هفته همین مردک همین گرفته جوشونده یک روز به تا 1 لیتر می نوشد دویم بار بعد 2 هفته من رفتم و اومده ما مهمونداری کرد گفت که همین سنگم بر اومده رفت چیزی عادی من فقط گفتم که کانمون جوشیده استفاده کن اگر مردمی ما هم همین چیزای دانان فهمند حاجت به داروخانه کمتر میشه بله. مراجعت به دکتر کمتر میشه برای که پیش از همه سویه دانشی مردم بلند کردن در بله. کار خب وقتی استعمال همین گیاه ها چگونه است بعد طعام یا در یک روز یک مرتبه پیش از خواب چخیر عادتا پیش اصلاً؟ از همه یا که فایده ناک باشد قریب که همه گیاه ها پیش از طعام باید استفاده برات خوب میشد هنگامی طعام. که معده خالی بودن آها. تیز جبیده گرفته میشه وای و در کدام وقتی روز سحر نصف روزی بیگاه سحر و نصف روزی و بیگاه روزی 3 بار لاقل دیگر اینکه همین گیاه ها رو ما میتوانیم که اگر بیمار نباشیم هم استعمال کنیم البته. یعنی زیان نداره پروفیلاکتیک. مثلا همین بلزم ما همه چی که ثبت کردم همچون مارکی ترگوی مارک مو تمغه، دکتر نه؟ توهری تمام تمغه مرهمی سیستم. دکتر توهری الکی در مثلا خوجان در داروخانه سخاوت
мо як миқдор додем дар шаҳри Исфара ҳам додем аллакай байни мардум ба ки гуфтаҳои ҷаноби олӣ амалӣ шуда истоданд. яъне ки мо аз ҳамин 7 гиёҳ дар инҷа истифода шудагӣ маслан заъфарон, кардамон, ина ҳел мегӯн, зардолу қоқ, ширинбия, вешум, ки ин ҳам асаба ором мекунад, ҳам кори дила мӯътадил мекунад, ҳам қувваи шаҳвонӣ зиёдтар мекунад. барои ҳамин аллакай мо ина шакли уҷа тайёр ба тайёр карда мондем. истифодааш хеле истифодааш маслан як қошуқаш ба ду қошуқ об андохта одамҳо менӯшанд пеш аз ғизо 3 маротиба. баъзан одаме ки асабонӣ баъди кор биёнага ё метавонанд ки 2 қошуқ дар тарафи бегоҳӣ истеъмол кунанд, ёрдам кунанд. дар бораи ин хеле зиёд ҳозир мо ки зиёда аз 10 сол ина истеҳсол мекунем, маълумотҳо зиёд ҳаст ва мардум бовар кунед аксар тасаввурот надоранд. ҳозир ман чандин беморхонаҳои вилоят ба суҳбат кардам, ҳатто дар шаҳри Душанбе, ҳамин ахборот дар ҳамин мавзӯъ кам. ман ҳамин китоби Феруле 20 сол боз ин гиёҳтӣ кор мекунам ва ина ҳиндуҳо қариб ки дар тамоми ғизоҳошон меандозанд. барое ки ин ман ҳамин мо ҳамин дору тайёр кардам истеҳсолаш дар Россия, ин зидди кирмҳои нест мекунад. баъд иммунитета баланд мекунад. касалҳои ҷигар маслан гепатит нағз ёрдам мекунад. ва дар як ҷое бо он дори ки ҳозир ман дар бораи бешам гап мезанам, замш дар шаҳри Санкт Петербург зиёда аз 1500 бемориҳои саратон шифо ёфтанд. бинед як чизи оддитарини худамо ки бемориҳо нағз мешаванд, не ки мардум намедонанд. маслан ҳамирӯз дар қабули ман аз шаҳри Исфара як аз воруқ заиф омадагӣ буд, як тарафи рӯш омоз гуфта ҷарроҳӣ кардагӣ, тарафи дигар ба давидагӣ хеле вареме калон буд. ман ҳатто метавонам аксошо дар чиз нишон диҳам. мана ҳамонам аллакай муддати 2 моҳ боз қабул кардагӣ, нисфи варам кам шудагӣ, инҷа шикоф шуда, ҳамон римҳо буромда рафсодааст, нақш шуда рафсодааст. бинед чизи оддитарини моқати беморо шифо меёбанд. афсус ки табибҳои мо маълумот кам доранд ки таъин кунанд бемориҳо. хош акун дар бораи гиёҳ ки гуфтем, мана инҷа дорӯе ки ҳаст бо номи замч, спамира лучи, ин минерал умуман тамоми дору дар замин ҳаст, дар табиат ҳаст. ман инҷа як санг, ин мардум аксар медонанд, санги замч мегӯн, ҳамин 3 намудаш ҳаст. як намуди ҳамина мо Россия бурда таркибашо омӯхтем ва баъзан сурмаю дига 2-3 чизои заҳрнок мешаққати зиёдтар тоза карда таблетка сохтем ки барои захми меъда, рӯда, хунравӣ, барои диабети қанд, хош, барои кистаҳои нест кардан қоқ мешавад. маслан дарунравиба бисёр ёрдами нағз мекунад. 2 таблетка хӯрдед, 3 маротиба хӯред, аллакай дарун дига намирад. умуман мо дар чандин барномаҳои гузашта, барномаҳои гуногуни телевизиони вилояти Суд оиди фаъолияти маркази барқароркунии саломатии ҳамдам бо усули бутека ба бинандагони азиз маълумот додагӣ ҳастем. имрӯз ки хеле ки аллакай маълум аст мардум бештар ба гиёҳдармонӣ роҳ оварданд, оё дар маркази шумо ҳам муштариён зиёд ҳастанд ки бо усули бутека табобат мегиранд? ҳозир дар маркази моям бемориҳо мебиём. ҳамин мо аз модарамон таваллуд мешим, якум нафас мегирем, вақте ки падруд мегирем ҳамона мебурорем. ҳамин академик Константин Павлович Бутейков лаборатория сохта норми ҳамин нафаса ёфтагӣ. сексекин ҳамун норма. акун гиёҳдармонӣ ин дори нағз, мо ҳамин гиёҳ ҳам истифода бурда метонем. акун мисол гиёҳ истифода бурдан баъд как катализатор мегӯянд. ҳамун процесси тоза шудан тестар теория мулозим как катализатор ҳамин гиёҳдармонӣ ҳам кор фармуда мобиям мешавад. албатта организми инсон як чизе ки бутун ҳаст, он бо ҳама чиз лозим ҳаст. ана Мирзо Қурбон асоси ҳаёт ин якум нафас аст. барои ман ҳама вақт тарзи табобате ки дастгирӣ мекунам, ҳатто ман як китобча нависондагӣ схеми табобати бемориҳои рак по методика доктор Тоҳирӣ ки дар ҳамин ҷо ҳам дар қисмати аввал ман ҳамин усули нафаскашӣ мондагӣ. чунки одама як чанд дақиқа нафаса дорад ва мемурад. ва вақте ки ҳамон нафас ин процессе ки чӣ хеле газа дар мегиронед, хӯрок тез меҷӯшад, кам меҷӯшад, процесси обмени ҳамин бо воситаи нафас пасту баланд карда мешавад. ва бо ин усул албатта вақте ки шахс ҳамин ҷараён қити кор кард, результати корашо дид, медонад. организми инсон ҳама вақт муҳтоҷ ба об ҳаст, ба ғизо ҳаст, ба минералҳо ҳаст. комплексни бояд дар якҷоягӣ масалан мо бемориҳо чиз кунем. масалан ҳозир ман аз фурсат истифода бурда ҳамина гуфтанӣ ҳастам ки ба барномаи раиси вилоят ки бисёр барои ман маъқул шуд, ман китобе нависонда будам как прожить 100 лет не болея. чӣ тавр инсон бояд 100 сол умр бинад ва бемор нашавад. ин дар асл мумкин аст.
سری اساسی عمر دراز دیدن به فکر شما پس در چیست؟ سه چیزی اساسی کدام چیز رو باید انسان رعایت کنه؟ акун якумаш аз асаб вобастагӣ ҳаст. ҳозир ман як китобчи ман дар душанбе аллакай чоп шудааст. ман вақте ки рафтам мегирам 100 беморӣ 100 даво, яъне ки ин муносибати байни одамон, бадбинӣ, бахилӣ, ҳусудӣ, вайронкорӣ. чунки аллакай як кас гуфти шумо ранҷидед, асабатон вайрон мешавад, кори дил вайрон мешавад, худи инсон зарар мешавад. таъсири сухан хеле ки сино гуфтаги теғ сухан ва гиёҳ ва муносибати байни одамон, чӣ қадар муносибати мо байни мо меҳрубонӣ, ҳурмату эҳтирому чиз баланд шавад, ин як омили дарозумрӣ. масалан чандин одамои академик Рауф Баротович аъзои ассотсиатсияи мо будан, минеролог, геолог, гуфтанд ки ман ягон бор ягон одамро наранҷондем ва наранҷидамам. доим ҳамин хачи ки буд адастам омад ёрдам кард. ҳамон одамои дарозумрро ман вақте ки пурсидам, онҳо бадбинию, бахилию ин хел нестанд. масалан ҳозир устоди мо Карим Ҳайдаров 80 будан омадан, он касам ҳамин ки муроҷиат кард, фақат роҳашо нишон медиҳанд, бачаем ин хелин кун пеш мерад. ягон бор нагуфтем ки ин хелин намешавад, мумкин не. айнам аллакай як барьер мешавад барои пешравӣ. ва омили дарозумрӣ ҳамин нӯшидани обу мардуми мо ёд гиранд. бисёро мегӯд ман дилам намеҷуд. худата маҷбур кун. барои ҳамин инсон аз ҳайвон фарқ мекунад ки баъди то хӯрока ним соат пеш об бояд нӯшад, баъди хӯрок баъди 1 соат об нӯшад ки ман ҳаминҷа оби ҷӯшидагӣ, оби тоза. ман агар инҷа нишон диҳад, лампочка дар гирифт, чунки энергия ҳаст. энергия набошад, аллакай беморӣ унҷа, суст, ё ки баъзе одамо суст дар мегирад. чизи оддӣ қити, ҳатто мо ҳамин дарахтоям ҳамин қити месанҷам ки чӣ қадар энергия дорад, кадом дарахт рафта ама энергия шумо нағз. ҳоли ҷавон, ҳаракат зиёд, ҳама ҷо рафтодааст. ин дунё ҳамаш энергия қити вобаста ҳаст. агар ҳамин омилҳои мо ёд тем, ки аз мактаб сар мешавад. ман рӯзи гузаштам як мактаби хуҷама ман суҳбат кардам, бачаҳо бисёр хурсанд шуданд. гуфтам ки ҳозир агар шумо ҳис кунед, моҳотон намерезанд, то 50 солигӣ кал